дар роҳи инкишофи ҳунарҳои мардумӣ муаммоҳои гуногуне вуҷуд доранд. ҳатто бархе аз онҳо дар бисёре аз ноҳияҳои Тоҷикистон қариб ки аз байн рафтанд. бинобар ин ҳоло зарурати ҳалли масъалаҳои марбут ба рушди ҳунарҳои мардумӣ ба миён омадааст. дар доираи татбиқи иқдоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон оид ба эҳё ва рушди ҳунарҳои мардумӣ то имрӯз даҳҳо мактаби ҳунармандон дар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ташкил шуда. дар ин мактабҳо аз рӯи усули анъанавии миллии устоду шогирд шогирдон тарбият меёбанд. дар вақтҳои холигиам ба ҳунари сандозанӣ машғулам. ин шавқ дар ман аз хурдсолӣ омада истодааст ва барои он ки ҳамаи оилаи мо аз пушти ин сандозанӣ нон мехӯранд ва ман аз ҳамин сабаб ин ҳунарро ба худ пеша кардаам ва мехоҳам ки ин ҳунарро дар оянда низ давом диҳам. ва ин сандуқ ҳоло ки ман нав ин ҳунарро омӯхта истодаам, дар аввалҳо ба ман душвор буд, аммо ки бо дастгирии бародаронам ин ҳунарро ба ман омӯзонданд ва ин на он қадар душворӣ мекунад ба ман ва мехоҳем ки ин ҳунар дар оянда низ боқӣ монад. соли 2018-ро ки соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон карданд ва мо мехоҳем ки бо ҳамин ҳунарҳои худ номи Тоҷикистонро баланд бардорем ва мехоҳем ки Тоҷикистон як давлати туристӣ шавад ва биёянд бинанд ки мо чӣ гуна ҳунарҳои мардумӣ дорем ва инро мехоҳем ки то охир дар Тоҷикистон ҳамин ҳунарҳо боқӣ монад ва ман ҳам дар оянда мехоҳам ки ба мисли ин бародарҳоям як ҳунарманд шавам ва номи оила, номи Тоҷикистонро баланд бардорам. баъд аз даст вақтҳои холигӣ худамро ба сохтани ҷавонҳо сарф мекунам, барои он ки ин ҳунар ҳунари оилавӣ мо мебошад. ҷавон нозикии худашро дорад. дар ин ҷо якчанд намуди ҷавонҳо ҳаст. ҳоло ҷавони дароз сохта истодаем ки ин ҳам ба худ нозикии худашро дорад. ҷавонро ки банду басашро ман мекунам ва рангу борашро бародарам идома медиҳад. ин сол ки соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ мебошад, ман кӯшиш мекунам ки бо ҳамин ҳунари худро муаррифӣ кунам. бо эълон гардидани соли 2018 ҳамчун соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, сокинони ҷамоати шаҳраки ба номи Мирзо Турсунзодаи ноҳияи Рӯдакӣ дар деҳаҳо ва маҳал намоиши ҳунарҳои мардумиро ташкил карданд.
баъди мактаб хатм кардан ҳамин ҳунарро омӯхтам. ҳунари ман аз падари модарам мерос мондагӣ аст. ман ҳам ҳунарро барои худам касб донистам. ин кандакорӣ бисёр душвор аст, нозикӣ дорад. чанд намуд гул, чанд намуд нақшао мо меканем ба дасти худмон, ки шикаф месозем, сандуқ месозем, ҳамаша дасти худмон мекунем. гули садбарг дорад, гули ҷавғуза дорад, тахтае ки ҳар хел намешаваида. тахтаи кедра мешава, баъд тахтаи сасна мешава. ёра мегирем, тахтара мо клей мекунем я ҷоя мекунем тахтара. баъд аз он нақша мепартоем. ай рӯи тахта нақша мепартоем. баъд ай рӯи нақша ҳамин хел гул гулора бо баъд ай дастмон трошида мебурорем. баъд фрезер мекунем ки гулот ҷудо шавад. гул ҷудо шуд, баъд маълум мешавад ки ин гул шояд садбарда монанди ягон чида монанди мешавад. мо ҳамёра ай дасти худмон мекунем. ҳунар ганҷи бебаҳост. вақти холигии худро ба омада бародарои худ барои ҷевонсозӣ кӯмак мерасонам. мо бо ин корҳо зиндагии худро пеш мебарем. нозикиҳои ин касбро ёд гирифта мехоҳам дар оянда ҳунарманд будан мехоҳам. соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои миллӣ муборак бод. аз ҳамаи ҷавонон хоҳиш мекунам ки бекор нагарданд ва ҳар гуна ҳунарҳои миллиро омӯзанд ва ин ба худи онҳо дар кор мешавад. соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ муборак бошад ба ҳамаи ҳунармандони тоҷикистон. ҳунармандону косибон, заргарон, дуретгарон ва чеварону қуроғдӯзон маҳсули дастoni хешро дар ин намоишгоҳ ба маърази тамошо гузошта, ҳамчунин ба ҷавонону наврасон нозукиҳои ин ҳунарҳои мардумиро меомӯзанд. касаби ҳунар аз бобо калони мо мондагиай. ина меҳрос монда, мо кор карда истодем. ина невара фарзандо ин касабара карда истодем. ин касаби мо дар ҳамин халқда ҳамашта, дар хонадонашта ҳамашта ба кор мерад. таваққу қошиқу кав лезу гарава чизҳое ки ҳамон месозем ҳамаш дар маҳсулотҳои мо дар ҳамин хонадонда ҳамаш ба кор мерад. фарзандо ҳастанд, ҳамаш кор мекунанд. невараҳо ҳамаҳошон аз ҳамин кор кати ҳамаш машғулият ҳастанд, бекор намешинанд. дар ҷамоати шаҳраки ба номи мирзо турсунзодаи ноҳияи рӯдакӣ ба хотири эҳёи ҳунарҳои мардумӣ мактабҳо, сехҳо, коргоҳҳои ҳунармандон ташкил гардидааст. ин марказҳои ҳунармандӣ таҳти раҳнамоии устоҳои машҳуру боистеъдод фаъолият мебаранд. من بلبل میرو به گلستان دارم یعنی پروای بهار نی زمستان دارم یه تیفلانی جهانه مگل چی شدن یه من تکه و پیرانی کوهستان دارم یه من تکه و پیرانی کوهستان دارم ای بلبل بسری کنار ای من بندای تو ای بیشکوفت گلی کنار ای از خندای تو ای ما رو میکشنه برا یک خندای تو ای خونی منی بگناه ای در گردنی تو یاری. бонувони хонашини ҷамоати шаҳраки ба номи мирзо турсунзодаи ноҳияи рӯдакӣ дар хонаҳои хеш ҷамъ омада бархеашон ба пухтани хӯрокҳои миллӣ аз ҷумла пухтани самбуса, оши бурида, чапотӣ ва маҳсулотҳои гуногуни нонӣ машғул гардида ба бархеи дигар духтарони ҷамъ омада нозукиҳои ҳунарҳои гулдӯзӣ, зардӯзӣ, қуроқдӯзиро меомӯзонанд.
ҳозир дар худи ноҳия тамоми бонуон ба ҳунарҳои мардумӣ машғул ҳастанд ва низ мақомоти иҷроияи ҳукумияти давлатии ноҳияи рӯдакӣ тасмим гирифт ва иқдом низ гирифтанд ки чунин ҳунарҳоро дар байни бонуон зиёд гардонанд ва он бонуоне ки имрӯз ҳунари беҳтарини худро пешкаш менамоянд аз тарафи раиси муҳтарами ноҳия бо ифтихорномаҳо ва сипосномаҳо қадрдонӣ гарданд ва чунин ҳунарҳо дар тамоми ҷамоатҳои шаҳраку деҳот дида аз ҳамон деҳае ки имрӯз кадом ҳунарҳои мардумӣ гузаронида мешавад дар байни ҳамон деҳаҳо имрӯз фаъолият намуда истоданд ва аз тарафи худи мақомоти иҷроия ба тамоми ҳамон бонуоне ки имрӯз ҳунарҳои худро пешниҳод мекунанд аз тарафи онҳо суҳбатҳо гузаронида онҳо низ ҳунари худро ба бозорҳо ва на ин ки дар бозори ҳудуди ноҳия балки берун аз ин ба фурӯш маҳсулоти худро мебаранд ва имрӯз зиндагии онҳо аз рӯи ҳунарашон пеш мераванд ва мо дирӯз дар як оилае ки 5 нафар хоҳарон бо ҳунарҳои духтани ҷиҳозҳои арӯсӣ вобаста буданд онҳо вақте ки бо онҳо суҳбат кардем онҳо дар як оила 5 нафар духтар ки ҳама апахоҳарҳо ба ин ҳунари худро меомӯзониданд онҳо ба фарзандони худ зиёд низ шогирдони худро доранд ва онҳо аз рӯи ин тамоми ҳамон фарзандони худро соҳиб маълумот гардонида ризқу рӯзии худро низ аз ҳамон ҳунари худ имрӯз ба осонӣ дарёфт мекунанд. дар ҷамоати шаҳраки мирзо турсунзодаи ноҳияи рӯдакӣ ҳар як оила бо ҳунарҳои махсуси миллӣ машғул мебошад ки пайваста дар намоишгоҳҳои ҳунарҳои мардумӣ маҳсули дасти хешро ба намоиш гузошта ҳамзамон аз ҳисоби меҳнати дастӣ ва оилавияшон сатҳи зиндагии худро беҳтару ҳунари мардумиро рушд медиҳанд. сокинони ҷамоати шаҳраки мирзо турсунзода низ ба ҳунармандӣ низ машғул мебошанд. озод намудан аз пардохти андоз бениҳоят ба маврид аст ки чунки ҳунармандон метавонанд молҳои худро ба бозорҳо ба фурӯш бароварда ба сокинони сайёҳии дохилӣ ва хориҷӣ пешниҳод намоянд. ҳадафи асосии ҷаноби олӣ ин аст ки занҳои хонашинро бо кор таъмин намудан аст. дар ҷамоати шаҳраки мирзо турсунзода сокинони мо ба ҳунармандӣ низ машғул мебошанд ба монанди табақтарошӣ, гавҳорасозӣ, сандуқсозкунӣ, ҷомадозӣ, қироқдӯзӣ, тоқидӯзӣ, ҷиякдӯзӣ, чорбандбофӣ низ машғул мебошанд. ҳунарҳои дастӣ дар инсон завқи бадеиро ташкил дода, таҳаммулу тозакориро тарбия менамояд ва дунёи ботинии шахсро ғанӣ мегардонад. имрӯз ҳунарҳое ки замоне фаромӯш шуда буданд эҳьё гардида, арзиши маҳсулоти дастӣ нисбат ба молҳои оммавӣ меафзояд. бо эълон гардидани соли 2018 ҳамчун соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар ҷамоати деҳоти зайнабободи ноҳияи рӯдакӣ намоиши ҳунарҳои мардумӣ баргузор гардид. санъати сандуқсозӣ ва навъҳои гуногуни он дар ҳаёти мардум ҷойгоҳи хоса дошта, як падидаи муҳими фарҳанги миллии тоҷикон ба ҳисоб меравад. бо вуҷуди он ки имрӯз дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳуриямон ҳунармандони зиёде машғули коранд, аммо ин ҳам ранҷу заҳматҳо дар сатҳи бахш қарор надоранд. ҳамин паҳлӯро ба назар гирифта маҳз пешвои миллат соли 2018-ро соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон доштанд, то ин ки дар ин сол мо беш аз пеш барои маърифии ҳунарҳои мардумӣ кӯшишу талошҳо намоем. از چیزها زیاد شد که همین کسبه استوگی را میکنیم، جای صندوق سازی میکنیم. این میراث ما از اولادان موندگی است. بعد من پسرام کار میکند در اینجا. من دخترچم سعادت من چند زیاده قریب 15-20 سال زیاد شد که کار میکنه. خاطر ما کار کساده است، همین هنر را یاد گرفته است.
روز زندگی ما آره همین است. سعادت چکل و دختری هنرمند است که با ساختن صندوق مشغول است. پدرش یونس چکلوف با دوریدگری و صندوق سازی زندگی خود را پیش میبرد و ادامه دهنده پیرهی پینموده پدر است. دخترش سعادت میگوید که برایش دشوار نیست مشغول شدن با کسب خاصی مردان و این هنر است که از خردی با آموزشش مشغول گردیده تا امروز نازکی های این کسب را از پدر می آموزد. من 20 سال شد در هنر صندوق کاری مشغول هستم. من در عائله کنده‌کاری تولد شدم. به همین کارهای کنده‌کاری ذوقمند و شوق زیاد داشتم. به همین هنر بهت محبوب بود. در زن منو دشوار است. خیلی کارهای دشواری دارد، نازکی های دارد، زیبایی دارد و این مشغول این کارا هر کس که مشغول دل که باشد استفاده برده میتوانیم. اول چویش را مشغول میکنیم تیار کرده، بعد گلش را تیار کرده، بعد صندوق ها را تیار میکنیم. در نیمه دو روز صندوق ما تیار میشه. صندوق هایی که به حد دشوار است، این تر است، ما تیار میکنیم. در هر جایی که میریم از روی کنده‌کاری آبرو مندیم. خیلی که ما از این کارهایی که کنده‌کاری ما فخر میکنیم که ما هنرهای تاجیکی ملت خودمان پیش گیری کرده برده استیم. چند بار ویستافکو شده بود، ما رفته بودیم ویستافکوی تاجیکستان، چند بار باغ بوتانی که رفتیم هنرهای خودمون دیده بودیم، همونجا تماشا کرده بودن. نقش نگار اینا ما بیشتر از همین چیزا هست خودمون بیشتر از چینو نگاه میکنیم، بیشتر بازار هم میریم با میبینیم که بیشتر نقش نگار هر خیلی هست. همون نگاه میکنیم با میگیریم میبریم با میشار از فکر خودمون هم موافق طلبات امسال حاضر میشیم. بانوان خانشین جماعت دهات زینب‌آباد ناحیه رودکی در پرتو سیاست فرهنگ پرورانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در خانه‌های خود جمع آمده با زردوزی، کشیده‌دوزی، قراقدوزی، گلدوزی و نوهای گوناگون بافندگی مشغول بودند. نقاشان تاجیک بهترین انعنه‌های هنرمندان گذشته را ادامه داده صنعت نقش‌آفری را تشکیل داده است. امروز انعنه‌های هنری نقاشی در محصول ایجاد دستان بانوان هنرمند جماعت دهات زینب‌آباد ناحیه رودکی با طرح و نگاه نو دیده می شود. ما زن‌های تاجیکستان خوشبخت‌ترین زن‌های دنیا می باشیم که در این وطن آباد و زیبا زندگی و کار و فعالیت میکنیم. این همه زحمت‌های پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان بوده قریب بود که همه هنرهای مردمی قدیمه ما قریب از بین رفته بود. ما از نو احیا نموده پیشکش مردم تاجیکستان و خارجیان نمودیم. ما زنها و دخترها بانوانها هنرهای قدیمه خود را از نو احیا نموده با یکدیگر یاد داده شاگردای بسیار تیار کردم. مثلا هنرهای زردوزی، گلدوزی، مهره دوزی، خوراک دوزی، این خوراکی رفیده دوزی، کلپچه خوراکی، بالشتای خوراکی، بسیار هنرهای مردمی خود را احیا نموده پیشکش مردم تاجیکستان کرده ایستادیم. ما میخواهیم که دختران، زنها، بانوان همین هنرهای ما را از سر نو احیا نموده فراموش نکنند که این خیلی میگویند بر یک زن 40 هنر کم است. از همین سبب ما هنرهای خود را به دختران یاد داده ایستاده ایم. خخمه دوزی، شیراز دوزی، زرد دوزی، تاق دوزی، گل دوزی، همه هنرهایی که ما داریم از حساب همین هنرها ما زندگی خود را پیش برده ایستاده ایم. از همین سبب وقتی که هنر داریم میگویند تاجیک ما با هنرهای خودش هیچ وقت در کجایی که باشد
хор намешавад. санъати ороиши либос бо зардӯзию кашидадӯзӣ, гулдӯзию куртаҳои чакани духтаҳои бонувони ҳунармандони ҷамоати деҳотӣ зайнабободи ноҳияи рӯдакӣ ҳар яке дорои сабки ба худ хос аст ва ҳунармандон кӯшиш бар он доранд ки ҳунару ҳунармандӣ дар асоси анъанаҳои миллӣ ташаккул ва ривоҷу равнақ биёбад. дар замони имрӯз тадқиқоти илмӣ дар соҳаи тарбияи ҷавонон бо назардошти таълими ҳунарҳои мардумӣ мавқеи назаррасро ишғол мекунад. ҳадаф аз баҳодиҳӣ ва таҳлили рушди ҳунарҳои мардумӣ ва таъсири он ба ҷавонон омӯзондани ҳунарҳои аҷдодӣ бо такя ба онҳо ташаккул додани ҳунарҳои наву муосир мебошад.